салом дӯстон ва подписчикои канали Дӯстон Промоушн Груп. ҳарчанд аз ин ҷаҳони фонӣ рафтӣ ба сарои ҷовидонӣ, шуд шуълаи ҳастии ту хомӯш, ёди ту намешавад фаромӯш. мутаассифона дӯстони азиз, Файзи Сулаймон маъруф ба бобои Файз, ки бо таронаҳои мардумиаш яъне очата бугу машҳур буд, даргузашт. ӯро рӯзи 25 май дар себистони Данғара ба хок супурданд. ба аҳли хонаводаи Файзи Сулаймон яъне бобои Файз изҳори ҳамдардӣ намуда ба пайвандонаш аз даргоҳи Аллоҳи меҳрубон сабри ҷамилро хоҳонам. Файзи Сулаймон соли 1938 дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ба дунё омадааст. дар бораи даргузаштани Файзи Сулаймон яке аз наздикони марҳум гуфт: сарояндаи шинохтаи мардумӣ субҳи 25 май дар синни 82-солагӣ даргузашт. ба иттилои ин манбаъ, бобои Файз пас аз як бемории тӯлонӣ аз сактаи қалб ҷон ба ҷонофарин таслим кардааст. ҷанозаи Овозхон пас аз зуҳри дирӯз яъне 25 май дар деҳаи себистони ноҳияи Данғара баргузор шудааст. номи бобои Файз пас аз садо додани таронааш таҳти унвони «Очата бугу» ба забонҳо афтод. ӯ ин таронаро дар ҷашни Наврӯзии соли 2013 дар ҳузури президент муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сароида ӯро мафтун карда буд. Очата бугу хостгор омадааст, ай раҳаки дур харсавор омадааст, ай раҳаки дур харсавор омадаӣ. бобои Файз дар яке аз суҳбатҳояш гуфта буд, ки қаблан низ ба овозхонӣ машғул буд, аммо таронаи «Очата бугу» ӯро бисёртар миёни мардум шинохта кард ва ин барояш як иттифоқи ғайримунтазира буд. ин дуввумин сарояндаи тоҷик аст, ки дар чанд шабона рӯзи ахир вафот мекунанд. 24 май Ҷурабек Назрӣ, овозхони маъруфи тоҷик, дар синни 74-солагӣ тарки дунёи фонӣ гуфт. ва дар охир ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки мо аз они худо ҳастем ва ба сӯи ӯ боз хоҳем гашт. ба аҳли хонаводаи ин марҳумон изҳори ҳамдардӣ баён намуда ба пайвандонашон аз даргоҳи Аллоҳи меҳрубон сабри ҷамилро хоҳонам. хушбахтии шумо дӯстон орзуи ҳамешагии мост. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.